شکر کنی نعمتت افزون شود، ور نکنی از کفت بیرون شود. البته نانم یکی از نعمتهای خیلی قیمتی هست که تمامی نعمتهای دنیا دل آدم میگیرد، لیکن نان نمیگیرد. در همه طعام، در همه حالت نان ما و شما خورده میتوانیم. وقتی او را زیر پاکی پرتافتی، حتی در حدیث های همین هزار حدیث هم آمدگی است که پیغمبر خدا گفتن اکریم الخبز، شما نان را احترام کنید، نان احتیاط کنید. صد افسوس که امروز معرکه های ما و شما تماما توجه به نان نمیدهیم. نانها در بالای دسترخوانها قاق میشوند، نانها در داخل دسترخوانها همون پوپنچک میگیم چی میگیم همونها میزند، پروا نداریم، اهمیت نمیدهیم. السلام علیکم داملای شیرین سخن. ما از شما خواهش میکنم که در جمعه آینده با ما امام عسکری جان را نقل کنید. راستی بار به حاجتم نیست و قصه این امام عسکری جان ما هم نمیدونیم. خدا رحمت و مغفرت چون کنه در کجای باشند، لیکن در همین موضع های ما و شما نیستن اینا. همین حضرت امیر سعید علی حمدانی واقع هست. دیگر این عزیزوارهایی که در اطراف ما و شما نامهاشون میگیرن، اینا اکثریتش وجود ندارن در اینجا. اینا همش عرب هستن، همه اینها نبیره ها نواسه های پیغمبر خدا هستند. اینا از کجا به اینجا رسیدن؟ حتی همین حضرت سلطان ویس قرنی که اینقدر مشهور است، اینا در حدیث های صحیح پیغمبر میگذارد که در جنگ حضرت علی کشته شدگی است، از جانب حضرت علی جنگیدگی است و در همین جنگ حضرت علی نابود شده است. وای در وقتی که در اون مدینه که جنگ شدگی است، از مدینه به این خاولینگ ایره کی آورد؟ راستی بار من به حضور همون حضرت، لیکن سلطان ویس قرنی بسیار آدمی به نهایت به خدا نزدیک آدم بودن، زیرا پیغمبر خدا را ندیده بودند، لیکن پیغمبر خدا از سلطان ویس قرنی یاد کردگی هست. در حدیث میگذرد که ابوبکر را میگوید که ابوبکر تو وی را نمیبینی، لیکن عمر تو وی را میبینی و طلب کن که در حق شما دعا کند. اینو پیغمبر خدا در حدیث ها گفتگی است. از کجا میشناسیم؟ در همین کفی دستش یک سفیدی هست، وقتی دیدین بدانین که وی سلطان ویس قرنی است و دعای او را قبول کنین و دعای او را بگیرین. این در حدیث ها میگذرد. اینجا یک شعر نویساندن، التماس همین شعرهایی که شما ایجاد کردین رحمت، لیکن همین شعرها و این شعرها ما باور کنین یعنی سزاوار هم نیستیم. قدر شعرهایی که مثال در اینجا اینقدر وصف و صفت کردن. برای همین سوالش رو میخوانیم. سلام داملای عزیز و عالی قدر، ما از شما خواهش میکنم که به سوالهای ما جوابهای درست دهید. سوال ما چنین است: در یگان پنجشنبگی دعا کنند در دسترخوان کارچه باشد درست است؟ این کارچه دمیره دعا را نمیگیره. در پنجشنبگی دعا کردن با بودن کارچه و نبودن کارچه هیچ حاجت نیست. آخه تا حال همون عقیده های کهنه و عقیده های باطله که هستن همینا تا حال در مینه سر ما و شما جا دارن. اگر به پیش نماز گذرند نمازت قبول می شود یا نه؟ البته نماز قبول می شود نمی شودش این نزد خداست، لیکن نماز شما را نمی برد. یعنی بعضی آدمای هستند که از پیششان آدم میگذرد در حال چیکار میکنن؟ میگن نماز من بریده شد. نه، نماز بریده نمی شود، نماز فاسد نمی شود، ویران نمی شود، نماز دوام ده. همون آدم گذرنده گناهگار می شود. کسی به پیش نماز کسی میگذرد، حتی حضرت امام ابو حنیفه چی گفتن؟ گفتن من 40 سال در یک جا راست ایستادن به عهده میگیرم، لیکن به پیش نمازخوان نمیگذرم از گناه وزنین بودن این. برای کسی که نماز میخواند اول جای خودش را مناسب کند، یک جای بخواند که جای گذرگاه مردم نباشد و هر یک آدم گذرنده هم احتیاط کند به پیش آدم نمازخوان نگذرین که گناهگار میشوید. لیکن وقتی گذشتین Шумо гунаҳгор шудед, лекин дар намози ӯ ҳеҷ халал пайдо нашудааст, ҳеҷ нуқс пайдо нашудааст. Агар дар курта ё дар салла сурати зинда бошад, намоз хондан дуруст аст ё на? Домлаи азиз, албатта ки имрӯз рӯзе ҳаст ки рӯзи иҷобати дуо, шумо дуо кунед ки бобои мо чашмонашон бино шаванд. Дар куртаву дар ҷойнамозу дар саллаву дар куҷой, дар хонаву дар куҷое ки сурат бошад, шумо аз савоби намоз маҳрум ҳастед. Агарчи намози шумо ботил нашуд, фосид нашуд, лекин ҳеҷ савобе дар он намози шумо боқӣ нест. Худованд ин боборо шифои комилу шифои оҷил насибаш бигардонад. Амин ё раббал оламин. Ассалому алайкум домлаи ширин сухан. Ман аз шумо як хоҳиш дорам ки бо ҳамин саволи ман ҷавоб гардонед. Ман сатри аврат кардам. Ба ман шавҳарам мегӯяд ки агар сатри аврат накунӣ, фаҳмед ки шумо зани ман не. Модарам бошад мегӯяд ки агар сатр маҳкам кунед, ман шуморо на дар дунё мебахшам ва на дар охират. Ман чӣ кор кунам? Ин хоҳари азиз бо эҳтироми зиёд Меҳриддин нависондааст. Вақте ки шумо хоҳарои азиз шавҳар ки мекунен, расули акрам мегӯяд: аъзаму нноси ҳаққан ала лмаръати завҷуҳа. Бузургтарини ҳақ болои занҳо баъди шавҳар кардан ин ҳаққи шавҳар меистад. Дигар падар ё модар бигӯяд ки ту тарки сатри аврат кун, наъузу биллоҳ, бовар кунед, аз дин бегона мешавад. Вақте ки бо амри худо ту чӣ кор мекунӣ, ту муқобилият нишон медиҳӣ. Худои ту дар Қуръон мегӯяд: я айюҳа ннабӣ قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. ای محمد صلی الله علیه و سلم، با دخترهای خود، با زنهای خود، با زنهای تمام امت خود خبر بده که بالای سر خدا بپوشانند، گردنهای خدا پوشانند، پایهای خدا پوشانند، یعنی سطر عورت به جا بیارند. وقتی تو امر خدا ده که مقابلیت نشان میدهی، مسلمانی تو کجا میشود؟ و این دختر حق دارد که سخن پدر و مادر اینجا قبول نمیکند، اگرچند شوهرم که نداشته باشد. حالان که وقتی صاحب شوهر شد، سخن شوهر گذر دارد، سخن پدر و مادر گذر ندارد. السلام علیکم داملای شیرین سخن. ما که در دین اسلام خواهش داریم و کسیته شما را گوش میکنیم و من میخواهم که سبق گیرم، من را پدر و مادرم نمیماند. من که حالی که خرد هستم، گویید که من چیکار کنم؟ اگر شما خرد باشید برادر عزیز، از تعلیم قرآنم دور نشو و از خواندن مکتبم دور نشو. کار کن که در مکتب با بهای اعلا خوان و تمام معلمهای تو از تو راضی باشند، نه بالای تو شکایت کنند. یعنی اگرچه یک مدت وقتت را در مسجد میگذرانی، یک قسم زیادی وای باید در مکتب گذران کن. با درس های امروزه هم چکار کن، توجه زیاد داشته باشی. گر حال نیک خواهی، حضرت رومی میگوید، پدر و مادرم میگوید، پدر و مادری که نمیخواهد فرزند او قرآن خوان شود یا نماز خوان شود، گر حال نیک خواهی فرزند را همیشه آموزش ای برادر قرآن و خط و پیشه. اگر شما حالت نیک فرزند بخواهین، اگر شما بخواهین که در آینده از این فرزندها راحت بینین، اینها را چیکار کنین؟ قرآن خوان کنین، علم دنیوی را نشانشان دهین و کسب و کار نشانشان دهین. گر حال نیک خواهی فرزند را همیشه آموزش برادر قرآن و خط و پیشه. زیرا که پیشه باید روزی که کار افتد، چون پیشه نداند بیل و کلند و تیشه. حضرت گفتن مادامی که اگر پیشه را یادش ندادین، یعنی کسب و کار نآموخت و ایرا قرآن خوان که نکردین، برای این گونه فرزند بیل و کلند و تیشه منتظر است. Ё чун хате надонад, ё пешае надонад, пас гову хар чаронад дар кӯҳу дару пушта. Вақте аз Қуръон дур шид, аз намоз дур шид, аз илми дунявӣ дур ки шуд, зеби ин гуна фарзанду зеби ин гуна падару модар ҳамон болои кӯҳу чарондани гову хар аст гуфтанд. Ҳазрат Саъдӣ мегӯяд биомӯрз парвардаро дасту ранҷ. Ин фарзанде ки дар хонаи ту пайдо шуд, ина шумо илм омӯзонед, ина шумо касби дунёӣ омӯзонед, ина хатхонуш кунед. Биомӯрз парвардаро дасту ранҷ, агарчи даст дорӣ чу Қорун ба ганҷ. Агар мисли Қорун ба давлатам ки бошӣ, бояд фарзанда тарбия кунӣ, бояд фарзанда касб нишон диҳӣ. Метавонад ин бародари мо ҳам таълими мактабша давом диҳад ва ҳам омада назди мо таълим гирад, қуръонхон шавад. Иншоаллоҳ аз ҳар ду ҷониб вай баракат меёбад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Агар куфр нашавад, аз падарам туро бисёр дӯст медорам. Хоҳиш, илтимос, як ҷумъаро дар бораи аҳли дӯзах ё аҳли биҳишт суҳбат мекардед, бисёр хуб мешуд. Савол: хӯроки дӯзахиён чист? Чиро истеъмол мекунанд? Албатта Худованд ҳамаи мо шуморо аз азоби дӯзахш нигаҳ бидорад ва аз ворид шудани ба дӯзахш нигаҳ бидорад. Ва иншоаллоҳ дар боби ин дӯзах ва биҳишт Худо хоста бошад суҳбатҳо мекунем. Алҳол ман ба шумо хабар медиҳам оятеро аз хӯроки дӯзахиён, ки дӯзахиён чӣ хӯрок доранд. Худо мегӯяд: аъузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим, тусқо мин айнин ония лайса лаҳум таъомун илла мин зариъ ла юсмину ва ла юғни мин ҷӯъ. Садақа Аллоҳу алазим. Вақте ки ин дӯзахиҳо ташна мешаванд аз ҳарорати дӯзах, вақте ташна мешудаянд, тусқо мин айнин ония, аз оби доғ, аз обе ки хеле гармӣ ва ҳарорати вай ҳеҷ дигар ҳадду канор надорад, аз ҳамон оби ҳароратдор дар ҳалқи онҳо мерехтаянд. Тусқо мин айнин ония лайса лаҳум таъомун илла мин зариъ. Ин дӯзахиҳо таом намехӯранд, магар зариъ мехӯранд. Муфассирои Қуръон мегӯянд зариъ ин як алафе ҳаст, як хоре ҳаст ки ҳам талх аст ва ҳам бӯй дорад, ки ина уштурҳо дар ҳамон Арабистон мехӯрдаянд. Ин хори бӯйноку талх хӯроки дӯзахиҳо будаянд. Вақте пайғамбари Худо мегӯяд ин оята хонданд, муфассирои Қуръон мегӯянд мушрикои араб гуфтанд модоме ки зариъ ҳамин хор ки хӯроки мо бошад, боке надорад. Уштурҳоро бинед, ҳамин хорҳоро мехӯранд, чӣ қадар фарбе ҳастанд, чӣ қадар чаққон ҳастанд. Расули акрам чӣ гуфтанд? Давоми оята хонданд: ла юсмину ва ла юғни мин ҷӯъ. Ин хоре ки дар дӯзах аст, ин хори бӯйноку талхе ки дар дӯзах аст, ла юсмину, ин фарбеҳ намекунад, ва ла юғни мин ҷӯъ, ва гуруснагӣ шуморо дур намекунад, шумо доим гурусна ҳастед. Ин аз хӯроки дӯзахиҳо. Аз ин даҳам бадтаршам дар оятҳои карима омадагист ки ҳатто обшона аз ҳамон зардоби зинокорҳо ҳам мегӯянд ки зинокорҳое ки дар дунё зино карданд, вақте инҳо зардоби баданшон ки мерезад, ин об ҷамъ мешавад дар дӯзаху барои дӯзахиён истифода мешавад. Ассалому алайкум домлаи азиз, як савол дорам, мехоҳам ҷавобашро бо пуррагӣ гирам. Шахсе аз Худо қасам хӯрад ки ман дигар қиморбозӣ намекунам, лекин кард, бигӯяд ки гуноҳи вай чист? Худо дар Қуръон мегӯяд: астаъизу биллаҳ, иннама алхамр валмайсир валансоб валазлом риҷсу мин амали шайтон фаҷтанибуҳу лааллакум туфлиҳун. Ба дурустӣ ин ки арақнӯшӣ, майсир, қиморбозӣ, ансоб ва азломаш фолбинӣ ва бутпарастӣ риҷсу мин амали шайтон, инҳо палид ҳастанд, амалҳои шайтонӣ ҳастанд. фаҷтанибуҳу лааллакум туфлиҳун. Агар ту аз азоби Худо бихоҳӣ ки эмин биёбӣ, аз ин чор чиз дур шав, ту дар азоби Худои худат гирифтор намешавӣ. Касе ки қиморбозӣ мекунад, албатта ба албат вай вориди дӯзах мегардад. Касе ки арақнӯшӣ мекунад, вай вориди дӯзах мегардад. Касе бутпарастӣ мекунад, фолбинӣ мекунад, вай вориди дӯзах мегардад. Зеро ин амалҳои палиде ҳастанд ки ин банда ба онҳо чанг задааст. Айб аст ки вақте ки имрӯз фарзанди мусалмон намоз мехонад, Худо мегӯяд, масҷид меояд, боз қимор бозӣ мекунад. Аз пули қимор боз чикор мекунад? Боз маърака мекунад, нон мекунад, хайр эҳсон мекунад, ки Худованд ба ин пули ҳаром эҳтиёҷ надорад. Фарзандҳо гуруснаву оила ноорому ин бошад қиморбозӣ дорад. Салом домлаи муҳтарам, ман мехостам мисраҳои шеъри зеринро таҳлил намоед, ки бо қалами Муҳаммад Ғоиб навишта шудааст, вале мазмун аз асарҳои ҳазрати Амирҷон гирифта шудааст. Зиндагӣ аз марг баҳри ҳар мусулмон мушкил аст, 5 сахтӣ дидану тай кардани 6 манзил аст. Ба мо фаҳмонед, ки ин 5 сахтӣ кадом аст. Ба ғайри ҳамин 5 калимаи динӣ дигар ҳеҷ маъно намедиҳад. Ҳамин 5 сахтӣ дидану тай кардани 6 манзил аст. Ҳамин 5 сахтӣ ин ба ҳамин 5 калима бисёр наздикӣ меорад. Агар кадомида лозим бошад, биёяд аз наздиктар иншоаллоҳ таҳлил карда метиҳем, ки чӣ сахтиҳо дорад. Яъне ба ҳамин бинои мусалмонӣ, 5 бинои мусалмонӣ аст. Саволи охирон мехонем, иншоаллоҳ дуо мекунем. Ассалому алайкум домлаи муҳтарам, аввало маро мебахшед, чунки вақти шуморо мегирам. Хоҳишмандам бо ҳамин саволи ман пурра ҷавоб гардонед. Ман шуморо аз барои Худо дӯст медорам. Саволи ман чунин аст: ҳазрати Расули Акрам мефармояд, ҳар шахсе ки дар ҳангоми шом шароб бинӯшад ва бо ҳамин ҳолат субҳ кунад, машқуқ аст. Агар субҳ шароб бинӯшаду бо ҳамин ҳолат саҳар кунад, машқуқ аст. Чӣ маъно дорад? Яъне касе ки саҳар шароб менӯшад то бегоҳ, ё бегоҳ менӯшад то саҳар, вай машқуқ аст, яъне вай бадбахт аст. Вай бадбахт аст касе ки рӯзи худа фақат ба шаробхӯрӣ мегузаронад. Дар ҷои дигар мефармояд, ки ҳар касе ки фарди шаробхӯрро салом диҳад ва бо вай мусофаҳа кунад, салом кунад, Худованд амалҳои 40 солаи вайро зоеъ мекунад. Хоҳишмандам пурра ҷавоб диҳед, ки чунки ман дар ҷое кор мекунам, ки зиёда аз 40 нафар коргар аст, ҳама шароб менӯшанд, танҳо ман намоз мехонам, намози ҷумъа меоям, маро мулло гуфта тамасхур мекунанд, кани биё мулло гуфта механданд. Ман чӣ кор кунам? Салом кунам, накунам? Пас аҳволи ман дар назди Худованд чӣ мешавад? Бо эҳтиром, мухлиси шумо. Салом. Рости бор то ҳадди имкон агар тавонен аз ҳамин одамҳои шаробнӯшу тамасхуре ки мекунанд, аз ҳаминҳо эътироз кунен, дур бошен. Чӣ ҳамин одамҳои арақнӯшу чӣ дигар тоифаҳои бадкоре ки ҳастанд, агар чунин боз муомилаву тамасхурона ба шумо рафтор кунанд, шумо ҳам метавонед ки бо онҳо тамасхурона ҳамта муомила кунед. Саломи онҳо ҳеҷ ҳоҷат ҳам надорад вақте ки тура ин қадар беқадрӣ мекунанд. Лекин имрӯз сад афсӯс ки чӣ кор кунем, ки атрофи ҳамаи мову шумо иборат аз шаробхӯр аст ва кори ҳамаи мову шумо дар пеши ҳамин шаробхӯрҳо албатта меғалтад. Маҷбур мешавем ки аз онҳо чӣ кор кунем? Ҳоҷат талаб кунем. Ва охиру даъвона ан алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Иншоаллоҳ ин савола боз ҷавоби пурра мегӯем, барои вақтам анҷом ёфт. Ва ин ҷумъа як бародармон Санги Ғафурзода, домоди Мавлоно, 500 кило семен барои ҳамин таҳоратхона оварданд. Як бародармон инҷа Олимҷону Сафаралӣ, ки хешои бародари ҳоҷи Раҷабалӣ ҳастанд, инҳо ҳам як микрофон барои ҳамин масҷид оварданд ва хостанд дар ҳаққи эшон дуо кунем. Худои меҳрубон ва тамоми ин бародарое ки хайр эҳсон карданд, Ва саволҳо ирсол карданд. Ҳамагиро Худои меҳрубон умри дароз ва тани сиҳат ва хотири ҷамъ насиб бигардонӣ ва хайр эҳсонҳое ки ин бародарҳо карданд, Худоё, ба даргоҳат мақбул бигардонӣ, давлатшона зиёда бигардонӣ, худшона ва фарзандҳошона Худо умри дароз ва аз ҷамеъ офатҳо дар ҳифзу амони худ нигаҳ бидорӣ. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين برحمتك يا أرحم الراحمين.